лаҳзаҳои деринтизори соли нави хонишро аҳли илму маорифи ноҳияи Вахш бо рӯҳияи идона ва омодагии ҳамаҷониба истиқбол гирифтанд. маъмурияти литсеи давлатии рақами 1 ноҳия ба соли нави хониш қаблан омодагӣ гирифта, бино ва симхонаҳои таълимиро пурра ба қабули хонандагон омода сохтанд. соати нахустини таълимӣ чун анъана ба хонандагон дарси сулҳ гузаронида шуд. омӯзгорон оид ба сулҳу амният, моҳияти ҳифзу гиромидошти арзишҳои миллӣ, дастгириҳои рӯзафзуни роҳбарияти ҳукумати кишвар, ба хусус пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ёдрас шуда, ин соати таълимиро бо панду андарзи падарона доир сохтанд. аҳли омӯзгорони муассисаи таълимии рақами 11 ноҳия низ дар ин рӯз хонандагонро хуш истиқбол гирифта, соати таълимиро дар мавзӯи сулҳ баргузор намуданд. лозим ба ёдоварист ки соҳаи маориф дар сиёсати роҳбарияти ҳукумати кишвар ҳамчун соҳаи пешбаранда маҳсуб ёфта, аҳли илму маориф пайваста зери таваҷҷӯҳ ва дастгирӣ қарор доранд. дар ноҳияи Вахш низ дар самти бунёду аз навсозии муассисаҳои таълимӣ, симхонаҳои иловагӣ, тадбирҳои лозима рӯи кор оварда шудааст. аҳли омӯзгорону хонандагони муассисаи таълимии рақами 33 ноҳияи Вахш ин лаҳзаҳои фараҳбахшро дербоз бо омодагии ҳамаҷониба интизорӣ доштанд. хонандагон дар симхонаҳои тозаву озода ба таълим фаро гирифта шуда, дар соати нахустин аз дарси сулҳ баҳравар гаштанд.